Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистан. Бардоро бисёри бардори ғариб хоҳиш карда буданд ки ВАЗ 2106 ба навор бигӣ. Мо тасмим гирифтем ки як навор фақат 06-ро ба навор бигирем. бо як навори нави ҷадид фақат 06 дар хизмати шумоем. албатта ки шумо ҳам дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк мондан мебошад. ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунанд ва зангулашаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳайраки шумо миннат дорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинои фурӯшиятонро танҳо дар ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва бардоро дастгирӣ кунед. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии мо бардоро ВАЗ 2106 мебошад ки соли бариш 2000 май, объеми мотори 1.3, сӯзи швориш бензин. Коробка передашаш механика ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 32000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро дастгир кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкро бунед ва дар комментария мошиное мехоҳед ки тона номуша бинависем. мо ҳамон номуди мошинҳорам наворҳоша мемонем. ҳами қати ҳами дору саргардон ва ҳами дору мара девона када қати ҳами клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳами дору насанде дар бораи мардонагия калон ғаф ва дар бораи ҳами вирус пируса мекиша ҳақатанда ҳами чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инеми қилпа сабшина охирсанашин кадоми дору нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ва дар дасташ ҳам бародар бародар мушкидо матра дига торо намекунам. ма барои ту дору овардам макон маҷнун меган ина барои простатит хинакӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез тез мерем беҳад доруи хуба яке беҳтаринош ия биюм беҳтараш инаям биохес меган ҳоли ход доруи беҳтарина ки истеҳсоли малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти ба бибинед новобаста зани марди камтара ками куталира мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ки результати сарфоиза оригиналаш бо боварӣ бародаро занг бизанед. мошини навбатии мо бардоро ВАЗ 2106 мебошад ки соли бариш 1988, объеми мотори 1.3, сӯзи швориш бензин газ. коробка передашаш механика ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскаш радное ҳуҷҷат дорад. савдо дар пеши мошин. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 33000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро дастгир кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкро бунед ва дар комментария ҳатман мошине мехоҳед ки тона номуша бинависед. ВАЗ 2106 бинависед. як навори дига фақат ВАЗ 2106ро мемонем. мошини навбатии мо бардоро ВАЗ 2106 мебошад ки соли бариш 1996, объеми мотори 1.3, сӯзи швориш бензин газ. коробка передашаш механика ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. утилизатсия дорад. додари пеш электропакет, сентрозамок, монитор, задни камера. мошин полни шумка шудагӣ, 4 диска, баллон нав. илтимос беҳуда занг назананд. соҳиби мошин гуфтааст касоне ки харидори аниқанд ҳам ё занг бизананд. ҳолати мошин хубай ҳуҷҷат дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 31000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо.